26 бозингар аз ҷумла ду легионер аз Русия ва Қазоқистон ҳайати тими мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон аст, ки зери раҳбарии Муҳсин Муҳаммадиев даври омодагӣ ба бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2018-ро шурӯъ кардааст. тамрини тими мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон дар урдугоҳи Академияи футболи бошгоҳи Истиқлоли Душанбе дар дараи Алмосии ноҳияи Ҳисор ҷараён дорад. ҳарифи аввалини мо тими мунтахаби Урдун хеле ҷиддӣ аст. мо рақибамонро ҳамаҷониба омӯхта сахт омодагӣ мегирем. ҳарифи сазовор аст, зеро мудом дар ҷоми Осиё сабқат мекунад. ҳатто як қадам монда буд, ки ба ҷоми ҷаҳон роҳхат бигирад. бо тими мунтахаби миллии Колумбия бозӣ карда буд ва агар пирӯз мешуд, ба ҷоми ҷаҳон роҳхат мегирифт. умуман ҳарифи хеле хуб аст. муҳсин Муҳаммадиев аз шогирдони худ итминони зиёд дорад, зеро мегӯяд дар ҳайати тимаш 16 бозингар аз тими Истиқлоли Душанбе аст, ки барои бори нахуст дар таърихи футболи Тоҷикистон ба даври чаҳорякниҳои ҷоми футболи Осиё роҳхат гирифт. аммо рақибони дигари худ дар бозиҳои интихобии гурӯҳи Б, тимҳои мунтахаби миллии футболи Австралия, Қирғизистон ва Бангладешро низ набояд бо чашми кам дид. вазифаи мо дар даври интихобӣ баромадан аз гурӯҳ аст, яъне дарёфти мақоми аввал ё дуввум дар гурӯҳ. давраи омодагӣ ва тамрини тими мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон аз 4 соли қабл ба гунаи ҷиддӣ тафовут дорад. бозингарон бар изофаи мураббиёни наву бо таҷриба муҳим аз ҳама дастпарварони футболи тоҷик шароити хуби тамрину истироҳат дарёфт кардаанд. тамоми шароитҳо муҳайёст. чӣ хел ки шумо дид майдони варзиши мо дар сатҳи олӣ ҳузур дорад, ҷои хоби мо, ҷое ки мо хӯрок мехӯрем. дар ин марҳила мо бисёртар ба тактика, техника аҳамияти ҷиддӣ метиҳем. баъди рӯз бошад мо каме дастаи Урдунро тамошо намудем, бозии онҳоро омӯхтем, ҷойҳои сусти онҳоро омӯхтем ва ҷойҳои сусти худро дар тамринҳо боз ҳам зиёдтар аҳамият дода онро чӣ хел гӯям бартараф карданем. Муҳсин Муҳаммадиев вазген манасян Рустам Қурбонов мураббиён кӯшиш мекунад, ки он фарқияти байни бозингарони Истиқлолу ва бозингароне ки аз дигар дастаҳо омадаанд, он балансе ки байни онҳо ҳоло вуҷуд дорад, то бозии бо дастаи Урдун баробар шавад. чунки тамринҳо бозиҳое ки дастаи Истиқлол мекунад дар сатҳи баланд бозӣ мекунад. тими мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон бо ду рақиби худ дар гурӯҳи Б, тимҳои Урдун ва Австралия барои нахустин бор бозӣ мекунад. бо ду рақиби дигари худ, Қирғизистон ва Бангладеш, дар гузашта вохӯрда буд ва ба бозиҳои он ду тим ошно аст.